Салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ бошад дӯстон, 5 хонаи фурӯшидаи навор мебошад, квартира ва хонаи заминӣ. Хонаи рақами 1 квартираи дуҳуҷрагаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфарат, ҷамоати Шӯроб, иборат аз 2 ҳуҷра 47 квадратни метр дар дуюм ошиёна мебошад, дорои евроремонт, бе камбудӣ, ҳама шароит барои зиндагӣ муҳайё соҳибаш мегӯяд. Харидори аниқда бо арзон мешавад. Нархаш 90 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 920 19 94 30 дӯстон рақамҳои соҳибша метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред. Агар шумо реклама дошта бошед, мошин, хона ё ки дигар намуди технико, имо ватсаби мо дар болои экран 885 78 92 92 метавонед муроҷиат кунед. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. Обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. Хонаи нотамоми фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара мебошад, иборат аз 8 сотиқ замин, 3 дар хона. Хона дар ҷамоати Хуррамзамин мебошад, деҳаи Шаҳбур дӯстон. Бо хишти сурх сохта шудааст. Сифати алоқати срочно фурӯхта мешавад. Харидори аниқда бо савдо мешавад гуфтааст. Нархаш 95 000 сомонӣ. Маълумоти бештар бо телефони 882 88 88 56 дӯстон метавонед занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред. Боз ёдрасон мекунам дӯстон, агар реклама дошта бошед, имо ватсаби мо дар болои экран 885 78 92 92 метавонед муроҷиат кунед. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. Обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. Ҳамарӯза дар канали мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад, ба намоиш гузошта мешавад. Тамошо кунед дӯстон. Барои диққататон якҷоҳон ташаккур. биё якҷоя дӯстон назар мекунем ба хонаи дигараш. Квартираи дуҳуҷрагаи фурӯшӣ. Хона дар ноҳияи Ёвон мебошад, назди Химзавод буда, иборат аз 2 комнатаб 65 квадратни метр, якум ошиёнада, таъмири хуб дорад, барои зиндагӣ тайёр гуфтааст соҳибаш. Нархаш 100 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. Маълумоти бештар бо телефони 007 55 51 51 дӯстон метавонед занг занед. Маълумоти бештарро рақамҳои телефони соҳибшаст, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро дастрас кунед дӯстон. хонаи дигар дӯстон, квартираи дуҳуҷрагаи фурӯшӣ, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш дар Кӯйбеши ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мебошад, иборат аз 2 ҳуҷра 2 балкон ва 1 кухни 78 квадратни метр мебошад. Дар дуюм ошиёна буда, таъмири миёна дорад. Нархаш 130 000 сомонӣ. аммо арзон мешавад намешавад нагуфтааст ягон чиз. Маълумоти бештар бо телефони 400 13 344 400 13 344 рақамҳои телефони соҳибашаст дӯстон, метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред дӯстон. ва имо ватсапи мо бошад, барои реклама дар болои экран дӯстон 885 78 92 92 метавонед муроҷиат кунед. Дастгирии каналро боз ёдрасон мекунам дӯстон, фаромӯш накунед. лайкҳои худро дариғ надоред. Обуна шавед. ҳамарӯза дар канали мо техникои фурӯши замин ва дигар намуди ҳавлиё фурӯшӣ мешавад. Тамошо кунед. хонаи нотамоми фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳисор мебошад, иборат аз 3 хона, коридор, ҳаммом дар дарунаш дӯстон, 7 сотиқ замин. Хона бо хишти сурхи пухта сохта шудааст. соҳибаш мегӯяд, об, свет бе мушкилӣ, боду ҳавои тоза минтақара гуфтааст соҳибаш. Нархаш 149 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. маълумоти бештар бо телефони 988 03 18 88 дӯстон метавонед занг занед, аз худи соҳибаш маълумоти бештарро гиред дӯстон. боз як борга ёдрасон мекунам дӯстон, имо ватсаби мо дар болои экран 885 78 92 92. агар реклама дошта бошед, метавонед муроҷиат кунед. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. якҷоҳон ташаккур барои диққататон дӯстон.